ҳамада салом алейкум бародарои азиз, як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои беҳтарин, нархҳои дастрас. Боварӣ донем ки бародар мошини мехостагита ба нархи дилат мехостагӣ меёбӣ. Навора то охира тамошо кун, дастгири моро фаромӯш накун. Шахсоне ки якумбор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед бародаро. ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат ба ҳар яке шумо бародаро барои дастгириётон, барои лайкотон. фикротон ҳатман дар комментария нависед. навори имрӯзаро мо сар мекунем. курс бошад 1000 рубл 156 сомони тоҷикӣ. рафтем. Якум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1996, кузуфи хетчбек, ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд ҳуҷҷат надорад, фавран фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки дар даст мебинед ҳолати мошина беҳтарина. қомати мошин ростай дӯстон, нақша боша гуфтесай бародаро 30,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 191,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай занг занед. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. деюм мошини фурӯшӣ ҳаст Lada Priora соли барориш 2010, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестад. хеле дар раст мебинем ҳолати мошина хубай. нархи мошина боша гуфтесай бародаро 31,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 197,000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар барои маълумоти иловагӣ ва пурраву аниқа дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони сеюм. бо як приёраи дигар дорем. Lada Priora соли барориши 2007, кузуфи седан, ранг боша сафед, моторш 1.7, сӯзишворӣ боша бензина, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфтай фавран фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки дар раст мебинед ҳолати мошина, ҳолати мошин беҳтаринай, камбудӣ надорад, гуфтай қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Истаравшан бародаро. нақша боша гуфтесай 28,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 178,000 рубл. харидори конкрет набоша, гуфтай занг бизана, арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зан ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кун. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994, кузуф седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, гази евро 4 дорад, ҳама ҷош кор мекунад, састияниш беҳтаринай, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Данғара бародаро. нақша боша мега 34,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 217,000 рубл. марҳамат бародаро, нархи хубш кардай. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A соли барориш 1995, кузуфи седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ нестай, ҳаючот синимат кардагиам меша гуфтай, моторшам нав кардагиам. хулоса мошин ҳолаташ беҳтаринай, фавран мефурӯшем гуфтай. қарор дорад мошин дар ноҳияи Ёвон бародаро. нақша боша гуфтесай 22,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 140,000 рубл. харидори ане боша гуфтай марҳамат занг занед. бародарои мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо мебурояд. занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. як бор дигар хотиррасон мекунем дӯстон ки шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат бародар рақамҳои мо дар рӯи экрани телефонот мебурояд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. шашум мошини фурӯшии мо ҳаст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1993, кузуфи седан, ранг боша сабз, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. як хадавои кардан дар кор тамом, дига камбудӣ надорад.
қарор дорад мошин дар шаҳри ваҳдат бародар, нархша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 159000 рубл харидори аниқ боша савдо мешава. марҳамат гуфтай барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои мо занг бизанед. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997, кузови универсал, ранг боша сабз, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтай маълумоти бештар нависондагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад гуфтай. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 24000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. солиш 97 24000 нархи хубуш кардем бародаро. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2107 соли барориш 2006, кузови седан, ранг боша сафед, мотор 0.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегӯяд, задагӣ пусидагӣ надора. карочи мошин 100% фақат мешини ҳай мекунӣ. мошини фурӯшӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Исфара бародаро, нархша боша гуфтесай 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 89000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2110 соли барориш 2007, кузови седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.7, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин ягон камбудӣ надорад гуфтай номерш падар каметон харидори аниқда. моторш полисейская гидравлика, ягон камбудӣ надорад. мошин фақат мешини ҳай мекунӣ гуфтай. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб бародаро, нархша боша гуфтесай 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 178000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтай алиш арзон мешава. алиша ҳам мешава гуфтай фақат ба ягон приора. дар ҳамин номеро гуфтай WhatsApp ҳастай, фақат бинависед, номеро кор намекунад. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2107 соли барориш 2007, кузов седан, ранг боша сафед, мотор 1.7, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошина гуфтай састайнаш девона ҳай, харидори конкретни занг бизан. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. маълумоти бештар дар нависондагӣ нестай бародар. нархша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 159000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешава. марҳамат барои маълумоти иловагира ва бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 2101 соли барориш 1990, кузов седан, ранг боша сафед, мотор 0.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтай маълумоти бештарам нависондагӣ нестай. соҳибаш қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 5000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 31000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешава. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқ аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳаст ВАЗ 21099 соли барориш 1996, кузови седан, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегӯяд соҳибаш 4 баллони нав дора, фавран фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародар, нархша боша гуфтесай 11500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 73000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешава. хеле ки дар раст мебинед ҳолати мошина хубай, дуруну бериш нормали кадагай. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Nexika соли барориш 1996, кузови седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин гуфтай ҳамаш созай, фақат ҳуҷҷатҳош тамом шидагиай, дигар камбудӣ надора. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Фарҳод бародаро, нархша боша гуфтесай 11000 сомони тоҷикӣ
که با روبلی حاضر میشود 70,000 روبل. خریدار این با شکل سودا میشود. مرحمت برای معلومات بیشتر رقم صاحب ماشین در روی اکران شما زنگ زنید، واریانت اختیار پیشنهاد کنین و ماشین خریداری کنین. و در همین جا امضای اعلام های ما به انجام رسید. برادران رحمت که تا آخر تماشا کردین. دستگیری ما را فراموش نکنین. ما هر روز اعلان های نو با نام ماشین فروشی داریم. تا آینده خودتان احتیاط کنین. خداوند نگهبان هر یکی ما شما باشد. خیر.